Ҳо. Баланда соза. Ҳо, ҳозираш да безарар. Он ораи Гулистон мери ку падиён. Он раҳ да уже не қалоиш дига. Ови сурха ку лои сурхан. Мошин монда дига. Мошин хитоя, а? Чӣ бемадла? Ё ба фикр наис рафтисай наис, а? Ҳун онҷа агар набуронда боша.